Алейкум, бинандагони гиромӣ. Инак дар ҳузури шумо барномаи «Набз» дар студия Ҷирҷак баҳри месарояд. Инак дар Тоҷикистон садамаҳо бештар зиёд шуда истодааст ва яке аз садамаи сахттарин ин шахс дидааст ва метавонед ӯро саволҷавоб кунед. Марҳамат, ягон чи гуфта метавонед? Короче, омаде сабдем дар ин перевали Данғара, гуфтем хонаи сабзихимошон мерем. Туй будак, туй будак. Ай мошина мана Америка овардам, ду насиб накардам. Ҳамиши ғайшидай майли киси мурда ини ё хати ёхи мурдай майли мошин, мошин ҳамши ё мурди амада похуя, лекин мошин ҳамши дага мошина ма гиҷо меёбу. Бинандагони гиромӣ, инак бинед шумо садамаи беҳад вазнин. Бинандагони гиромӣ, инак мотори онро бинед, ин баъд дискои инро пеш ин вообще ина я пеши алик бурдан дар кор ва Салим ино бояд соз кунад. Бинандагони гиромӣ, тада бароред, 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 бароред. Ин намебарои рӯшкадаги. Эй, инаш дида ба об биёред, об, об бибин инҷо ба ёш мурдагиам. Бинандагони гиромӣ, инак.